ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. имрӯза навори мо сар мешавад аз борҳои фаберлик. дар фаберлик шарт нест ки мисол броин ягон ҷо клиент ковен ё борҳоро фурӯшен. дар фаберлик фақат бо тариқи телефон кор мекунен. дӯстони азиз, ин хоҳарҷон бо ҳамаи нозикиҳои кора бо дар телефон шумо дахшрӯ мефаҳмонанд ва нишон медиҳанд. обучение бепул аст. мо ки дар ютуб подписчик мековем, и духтаро низ барои командаи худшона одам мекованд. барои ҳамин и духтарора ман беҳад хушрӯ мефаҳмам. и корро ай сари мо ҳам гузаштагиай. беҳад борҳои хуб дора фаберлик. дӯстони азиз, ҳамаи чира доранд. агар ки хоҳем кор кардан, дӯстони азиз, ба ҳамин рақамҳои телефон занг занен. ҳамаша бо хоҳарҷон хушрӯ мефаҳмонанд. дар компанияи фаберлик ҳам маош мегирен, ойлик мегирен ва ҳам борҳоро бо нархи дастрас, яъне бо скидка мегирен. дӯстони азиз, барои дар фаберлик кор кардан, дӯстони азиз, забони русиро донистан шарт нестай ва паспорти русӣ доштанам шарт нест. бо паспорти тоҷикӣ ӯ шарт нестай ки шумо дар ки ҷоин, дар тоҷикистонен, дар россияен. ҳамаи ҷода доставка дора фаберлик. то ҳатто метонен занҳои азиз ай тоҷикистон нишаста бо тариқи телефон қатъи фаберлик ҳамкорӣ кунен. бо ягон чизе ки нофаҳмо буд, дӯстони азиз, дар рақамҳое ки рӯи экранда буд ҳатман занг занен. хоҳарҷон ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб медиҳанд. дар россия ҳолиам баҳор нест. и барфа бинен чӣ хел барф зада истай. беҳад шамол, хунук, турбаҳои овмон ях кардай. дар ҳамин қазимистони хунук турбаҳомон ях кардагӣ набуд. ина дар баҳор бошад турбаҳои овмон ях кардай. рафтем бо қатъи шавҳарам ов харидем, ба такси овардем. тез ҳамин паспортҳома гирим насиб кардагӣ боша кор буром. беҳад да хона зиқ шидам. рӯзи дуруст телефон да дастам, дар ютуб қатъи духтаро чағ мекунем. мефорам ака кор кунам то омадани фарзандакома. бачаи майдааким ҳар рӯз мепурса, бува мега ана паспортата гирифтӣ? Намега во буваҷон пенсията гирифтӣ? тез роӣ ку мега мо ҳам бихезем ака биёем мега. ба гуфтам бачаҷон камтараки дигар мондай. ҳоли гудакома ки документош нароӣ кардам ва ё тез омада наметонам, барое ки ана дута майдаакима заграношон тамом шидагиай, бояд ва ё загран паспорт кунам. мумкин то ахири моҳи мая биёян иншааллоҳ, барое ки ҳаракат мекунем ки тез биёян. беҳад ёдшон кардем. деҷа хостам барои чои саҳари шавҳарма фатир тайёр кунам. фатири мода чӣ дар корай? шир, маска, орд, намак ва кам тарак сода. бисёр саволҳо шид дар бораи паспорт гирифтани ман. дӯстони азиз, мехоҳам ба ҳамон саволҳояшон ҷавоб гардонам. мара пурсиданд ки шумо чӣ хе карда паспорт гирифтаистен? рости гап, ман квота қатъи гирифтам. 1 сол официально кор кардам ва госпрограммада супоридам. яъне бо хеле чӣ карда фаҳмонем, агар переселенида супоридам. як хоҳарҷон навистанд ки ман ай пушти фарзандам мегирам. рости гап, ман основание аз пушти фарзанд гирифтана намедонам, барое ки ман ҳамара худум супоридаистам, худум ҳаракат кардам. дар ҳамин переселени як кори хато кардам ки хонагиҳора гудакомона нанависондам. як хидматоқа гуфтам ки ҳамин документош беҳад дилма гирифта буд, як ошибка мешава мегардонам. барои ҳамин агар гуфтам ҳозир ҳамаи хонагиҳора нависам, чанд бор омада мерам. бе ҳамиам гуфтам падар модарам ай пушти ман сразу мегиранд. гуфта ягон каса номнавис накардам. хай хоҳарам ку худаш гирифт паспортша. вақти ба паспорт подавать карданда баъд ҳар се гудакома номнавис кардам. дар ҳамонҷа гуфта буданд ки гражданство супориданда метавони гудакотам нависӣ.
қатъи худуд биспорӣ. Рости гап гудако ман супоридам, то ҳатто бисёр одамо меган гудако дар Тоҷикистонанд. Чӣ хеле документҳои вайёра супоридӣ? Барои документҳои гудаком чӣ дар кор шид? Справка аз ҷои истиқомат, 4 дона суръат ва метрискаошон дар кор шид. Вақти присяга қабулкунӣ рафтем, шаҳодатномаи гудакоро ҳамара нотариально заверят кардем ва дар пушти ҳамон гуфтам печати чӣ мемондиянд. Гудаком ки дар Тоҷикистон таваллуд шидагиянд, барои ҳамин печат мезадиянд то 14 солагишона ҳавайқатӣ мегарданд. баъде ки 14 сола шуда насиб кардагӣ боша, баъд паспорт мегиранд. Деҷа фатирчиома пухтам гирифтам, беҳад резонаки хушрӯ омадааст, беҳад мада маъқул шид. Шавҳарам дам беҳад маъқул шид. Шавҳарам гуфтанд ки ба ҷои нон фақат ҳамихелӣ тайёр кун ки чой қатъи бихӯрем. Мехоҳам ба ҳамин хоҳарак як ответи хушрӯ тиём, барое ки ба ин чанд та нависта буд, ман ҳамеша дарёфт кардам, барое ки оша удалит кардам. Баъд гуфтам ки биё, гуфтам аида, гуфтам ҳамира буром дар ҳамин каналам бугум, касе боша, ягон кас шиноса ба мада меган. бо дар як комментарияи дигариш нависонда ки и бева бо пайдо шид. ман якумаш ин ки бева нестам, барое ки ман шавҳар дорам. Шавҳарам шукри Аллоҳ зинда соғ саломат дар пеши моҳай. ба фикрам ай тарзи навистанат маълумай ки ту бесаводӣ, барое ки маънои бева чия ту намедонӣ. Ба фикрам бева ҳамин хитти бешу, барое ки одамои шудор мара хушрӯ мефаҳманд. одамои шудор мисол қадри шӯра медонанд, ранги ту ҳеҷ ка гап намезанад, барое ки аз гапзанид маълумай ки ту худат бешӯӣ, барои ҳамин аламат мекуна ва ҳамхеле гапҳои бемаънӣ нависта мегардӣ. охи ман ки шавҳар дорам, шавҳар ма таъриф мекунам, гап мезанам. ту ки шавҳар надорӣ, ҳамихе алам карда дар таи ҳамаи комментариҳои блогерода нависта мегардӣ. ту ҳам ранги мо як канал кушо, баъд дар каналат шавҳар агар медоштӣ, хай шавҳарда таъриф мекардӣ. ту ки на канал дорӣ, на шавҳар дорӣ, тарзи гапзаниам надорӣ, барои ҳамин ҳар гапҳое ки дар даҳанат омадаистай дар ҳамаи ҷо менависӣ. баъзе одамо да ҳайрон мешаванд. баъзеҳо ҳастанд ки шавҳарошона ганда мекунанд, баъзеҳо ҳастанд ки одамо шавҳаршона таъриф мекунанд, не ки ҳамон шавҳаре ки ганда мекунад да ҳамоям гапи ганда мезананд. одамое ки мисол шавҳаршона таъриф мекунанд, бо да ҳамуҷа гапҳои гандашона ёфта мезананд. ин ҳамаш аломати бесаводӣ ҳай. ту ба ин рафторот ана то охири умрта бе шавҳар мемонӣ, ҳамахел одамои шавҳардора мебинӣ, сухта мегардӣ. яке агар ай шавҳари ман форида боша, леки шавҳари ман зани ду гирифтанӣ нестай, агар немегирифт ман тура гирифта медодам. ҳаёта баъд мефаҳмидӣ не ки афсӯс ки шавҳари ман зангир нестай. барои ҳамин умед та бикан ҷони ман. агар шавҳари ман ки зан мегирифт, ҳамин ҳатман тура меёфтам, да шавҳарам медодам, баъд ман тура одам мекардам, леки афсӯс ки шавҳари ман зан намегирад. ман шавҳарма чанд бора гуфта будам ки зан бигирен, зани дуюм гирен, агар хоҳен. агар шавҳарам гуфт ман дар ду ҳаёт гуфт зиндагӣ ободма, зиндагӣ ширинма, фарзандои хушрӯма, ягон кас да алиш намекунам. ин гапи ман фақат ҳамхеле одамое ки комментария бад менависанд, да ҳамон одамо тааллуқ дорад. дӯстони азиз, ана гапи ман соҳибшам меёва. дар таво ҳамхеле одамо пасте ҳастанд ки гапи хуб нависта ки наметонӣ, ки ҷо гапи гандара менависӣ. агар дар комментария бо хеле смсҳои бенамудам набоша, бо хай комментария хушрӯ намешавада. меган ку семья без уродов не бывает. инанам хеле комментарио гоҳ-гоҳ шава, агар бо сӯзай зиқёт меброя, ё ки фахр мекунӣ ки мисол одамо завидовать мекунанд. ман наоборотам хеле комментариода беҳад хурсанд мешавам, барое ки мехезам даравда боя влогча мекунам барои шумо дӯстони азиз, апа хоҳарои меҳрубони ман. хеле комментарио омада мотиватсия метиҳад дӯстони азиз барои тез видео кардан.
аз ҳар яку яки шумо мамнунатдорам дӯстони азиз ки канали маро дастгирӣ мекунед. бо дастгирии шумо ман ба ҳамаи рӯза расидам. дӯстони азиз, худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. дӯстони азизам.